Tajikistan, here is the Tajik tank, Loic Rajabov. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад кард ки рақиби ӯ варзигар аз Амрико Абдулкарим Али-Селвадӣ шуд. Дар ин навор мо барои шумо абзори ин муҳорибаро омода кардем. Ана дар охири навор бошад, мегӯям ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. бояд қайд кард ки барои Лоиқ Раҷабов ин сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC шуд. ана барои рақиби ӯ Абдулкарим Али-Селвадӣ бошад дебют, яъне аввалин муҳориба ва ин муҳориба дар вазни сабук, яъне 77 килограмм гузашт ва аз 3 раунд иборат буд. ҳозир бошад биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом расид. якум раунд оғоз шуд ва Лоиқ пеш рафта фишор кард, аммо бе зарба. ана рақиб бошад лоукикҳои худро ба кор даровад ва ба Лоиқ зарбаҳои сахт мезад. дар мобайни раунд Лоиқ рақибро ба нокдаун равон кард, аммо мутаассифона кори худро ба анҷом расонда натавонист ва Селвадӣ бархест. лекин Лоиқ ӯро ба замин афтонда то сонияҳои охири раунд ӯро идора кард. дар сонияҳои охири раунд Селвадӣ ба стойка бархеста тавонист ва ҳатто ба Лоиқ як-ду зарбаи сахт зад. ҳамин гуна якум раунд ба фоидаи Лоиқ ба анҷом расид. дуюм раунд оғоз шуд ва Селвадӣ раундро хеле фаъолона оғоз кард ва лоукикҳои худро боз ҳам зиёдтар кард. Лоиқ дар дуюм раунд кам кор мекард, аммо зарбаҳои сахт мезад. то охирон дақиқаи раунд онҳо дар стойка ҷангиданд. ана дар охир бошад Селвадӣ Лоиқро ба замин афтонд ва қариб ки то охири раунд ӯро дар замин идора кард. дар сонияҳои охир Лоиқ ба по бархест ва дуюм раунд ба фоидаи Селвадӣ ба анҷом расид. сеюм раунд оғоз шуд ва Лоиқ дарҳол барои текдаун рафт, аммо бе натиҷа. Селвадӣ бошад дар ҷавоб Лоиқро ба замин афтонд, лекин Лоиқ зуд ба по бархест ва дар стойка каме кор карда рақибро ба нишон гирифт ва бо як зарбаи сахти худ ӯро ба нокдаун равон кард ва дар замин як-ду зарбаи дигар илова кард. ба ҳамин тамом довар муҳорибаро манъ кард. ҳамин тариқ Лоиқ Раҷабов дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда мағлубияти худро маҳкам кард. мо Лоиқ даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мегӯем. чӣ гуна ки мебинед прогнози мо 100% дуруст баромад. дӯстон, муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳатман дар ютуб канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.